Бародарам ассалому алайкум. Видеое ки имрӯза тамошо мекунем видеои даҳшатноканд ва дар байни ё ҳатто ҳолате ҳастае ки одам ҳаракат мекунад ки арӯси худша бикуша барои қарз. Чӣ баъд дар байни ин хел видео қарор дорад? Ман фикр мекунам ки ҳайда дига таҳшат намешавад ки одама барои қарз шида бикушӣ. Марҳамат бародаро, тамошо мекунем. Мефорад ки одаме бошад ки бо ӯ алоқа кунӣ ва ба саволот ҷавоб га ва оиди беморият да маслиҳат бита. Ҳаст бародаро, одамое ки бемории гурда, ҷигар, меъда, дил, шиш, асаб ва дигар бемориҳои узвҳои дарунӣ доранд. номере ки дар рӯи экран мебинед метавонед ба воситаи WhatsApp ё ин ки имо алоқа кунед ва албатта ки ба ёрдами Аллоҳ ва ба маслиҳати ин бародар иншоаллоҳ ки дар саволҳоятон ҷавоб мегиред ва аз бемориҳотон шифо меёбед. ва чиз гуфтан амона ки ин бародар ба ғайр аз оне ки хела профессори хубай бо тоҷики хидмона шумо метавонед спокойно ба тоҷикӣ гап занед ва ҳамчунин ссилка ки дар комментария видео закрепит кардага барои одамое ки варзиша хуб мефаҳманд ва метавонанд ки кадом ҷанговар бозингар ғолиб мешавад метавонед дар бурди омӯз кор кунед. Ссилка дар комментария закрепит кардага. Якум комментария. дар ин видео дида мешавад ки як шахси номаълум дар даруни туннел навор гирифтааст. Чӣ хел ӯ ба иҷо омадагие ва иҷора барои кадом мақсад ба навор гирифтааст иш маълум нест. ва аҷоибиш дар ҳамин ки туннел свет дорад, яъне ки ӯра истифода мебаранд. ӯ заброшенӣ нест. ана иш маълум нест ки барои чӣ ӯра истифода мебаранд, яъне ки ягон раҳ нест, ягон чӣ нест. одамои оддӣ истифода намебаранд. свет дора ку значит истифода всё-таки мебаранд, не ки кӣ ва барои чӣ. ва дар вақте ки ӯ туннела ба навор гирифтааст, яке свет мемра ва аз садо фаҳмида мешавад ки ӯ мехоҳад ки чизеро дар бита то ки рӯшанӣ кунад. як бора камера мепард ё мегрезад кӣ ё ин ки аниқтараш чӣ ӯра ин қадар сахт тарсонд то ки ӯ камераша партофта гирехт. ва дар камерае ки ӯ партофтак дар навор дида мешавад ки як чанд одам ба либосҳои як хела ва бурукнадоран ё ки дорон намедонам, либоси хеле аҷоиб як хел рафтаистанд, гӯё ки шагат кардаиста бошанд. киян ё ва дар инҷа чӣ мекунанд? ин видео сабт шудагие дар канализатсия ба тариқи камерае ки дар шаб навор мегирад ва чизе ки ҳозир дар ин камера метова мегзара тез, ман намедонам чӣ гуна ҳайвонай, ба кенгуру вроди монандай, не ки не ба чӣ монандай бардор. ягон таи шумо агар ҳамин хел ҳайвонат дегӣ бошен дар комментария бинависед. Габриэл Босҳамбери ин видеоро опубликовать мекунад октябри соли 2016. вақте ки ӯ ба кӯча мерафт, як овози хеле аҷоиб мешнавид аз таги замин ва пеши канализатсия меояд. ба решоткаҳои даҳании канализатсия мебинад ки дар таҳ як одами фонарикдор гаштааст ва аз ӯ мепурсад дар инҷа чӣ кор мекунӣ. вақте ки Габриэл ӯро нигоҳ мекард, ӯ худаш ба худаш чизе мегуфт ва ин вақте ки пурсидиш ки дар инҷа чӣ кор мекунӣ ва ӯ гуфт ки гурбаша мекова. гурбара дар канализатсия дар ин вақти шаб, вақте ки бача ай одами таги канализатсия будагӣ мепурсад ки оё ӯ аз ягон кас мегреза, пинҳон мешавад, дар ҷавоб одами дар канализатсия будагӣ угадад кунед чӣ гуфт. бале, просто пауза кунед, дар комментария бинависен ки ӯ чӣ гуфт. нависонден анака ответаш. просто бай мега ва баъди и бача бо як бор дига мепурса ки братан гап за чӣ мекоҳӣ дар инҷа ва ӯ мега ки ӯ ба инструксия кор кардааст. ба кадом инструксия иш маълум нест. ва одаме ки ин корро ба навор мегирифт гуфт ки барои ёрӣ ҷеғ мезанад дигарора. бародаро фикрҳоятонро дар комментария бинависен ки зери таъсири ягон доза буд ё ин ки девона буди одам ё ин ки кришаша борон шуштай. фикрҳоятонро метавонед дар комментария бинависед. ин ҷавон бо номи ҷош ҷойҳои партофташидагии кӯҳнара просто мегарданд, ба навор мегиранд. дар як видеошон ғорро ба навор мегиранд ки дар Маунт Стрит Хананс дар Вашингтон қарор дорад. ва аҷоибии видео дар чие ки дар охири ғор ӯ як духтарчаро мебинанд ки просто рост истодагие бе фонарик, бе ягон лавозимоти дигар дар торикӣ. ин одамои калон чанд нафара ба фонарик омадаистанд. ин духтар тоқа дар торикӣ бе фонарик истодагие. дар чашми ӯ дида мешид ки хеле сахт тарсидагие, не ки аз чӣ ва барои чӣ ба ин ғор омадагие. ин бача мепурсад ки чӣ гуна ба инҷа омадӣ
ӯ ҷавоб намедиҳад ва баъдан ин бача мепурсад ки ба англисӣ ҳарф мезанӣ? Ӯ ишора мекунад ки не ва баъдан ин бача мегӯяд ки биё ҳамроҳи мо ба берун мерем. Не ки духтарча сахт тарсидагӣ буд, рад мекард ба ягон ҷо рафтана. Як касе аз инҳо барои ҷеғ задани ёрдам мебироянд берун ва дигариёш ҳамроҳи духтарча дар ҳамин ғор меистанд. Чӣ ба ин духтар ба инҷо омадагиай? Сабаб дар чӣ буд? Оқибати ин хабар чӣ мешава? Маълум нест. Агар ягон кас бидонад дар комментария бинависем, барое ки дар ҳаминҷа видео қатъ мешавад. Дар ин видео бачаҳо хостанд ки шаб прогулка кунанд, не дар боғ, не дар кӯча, не дар канализатсия. Бале бародаро, идеяи аҷоиб дар сари ёздагиай ва мехоҳанд ки ҳамин корро ба навор бигиранд. Дар ҷои муайяншида мерасанд ва ба воситаи люк ба таги замин мераванд. вақте ки даруни туннел мешаванд, шӯхӣ мекарданд бо якдигаришон, механдиданд ва пеши раҳшонро рӯшанӣ карда ҳаракат мекарданд ба пеш. вақте ки тамоман ҷои торикӣ мераванд, намедонам фонарикшон ай кор мемонад, чӣ гап мешавад ки торикай дар навор дида мешавад ки ҳастанд палочкаҳои фосфорӣ ки рӯшанӣ мекунанд. яке аями бачаҳо як таямро гирён мекунад ва наздики худаш мебарад. ва вақте ки худша рӯшанӣ мекунад, дар камера дида мешавад як одаме ки ба назар мерасад маска дорад. дар ҳамин вақт бачаҳо тез мегрезанд. бале бародаро, видеои тарсноке, не ки мо дар инҷа мехоҳам ки як чӣ бугум. агар ки фонарикшон вайрон мешиду ба эҳтиёҷ ба фосфорни палочка медоштанд, пас чӣ ба баъде ки гирехтанд дида мешавад ки фонарикшон созай. раз фонарикшон соз ки бошад, чӣ ба ӯра киштану фосфорни палочка гирён кардан. ранги постановка метавонам хеле. фикротна дар комментария бинависен. тамошо мекунем далши. дар ин видео дида мешавад ки як ҷавон бо ҳамроҳии як духтар дар кӯча зери зонтик медаванд ва ногаҳон духтар дар дуруни колодец мезанад ки кришкаш гирифтагӣ буд ва дар ҷош як картон мондагӣ буд, ранги қабқонворӣ. оқибат чӣ мешавад бародаро, дар комментария бинависен. бача ӯра халос мекунад ё ки ба ёрдам ҷеғ бизанад? пауза кунед, дар комментария бинависен. ана ки деҷа паворот мешавад бародаро, ягон тушана мекунад, наоборот зонтикша кулла мекунад, айдамаш мепартояд дар канализатсия ва болои канализатсияра мепӯшонад. баъдан фаҳмида мешавад ки ин бача 100 000 юан айрӯзаш қарз гирифтагӣ буда, ё ин ки тақрибан 16,5 $. барои оне ки қарза бар нагардонад, бача ҳама хел хулосада меояд ки ӯра нобуд кунад. ба ҳамин роҳ ин ҷабрдида дар канализатсия 60 соати худша мегзаронад. баъдан вақте ки дид ки ягон кор карда намешавад, аз либосҳои худаш банд месозад ва ба боло меояд, ба замин наздик. не ки мутаассифона зӯруш намераса ки даҳанаки ҳамун канализатсияра бераа кунад ва фарёду доду фиғон мекунад, ӯра мешнаванд, наҷотш метиҳанд. ва дар охир гап мезанем дар бораи як одаме ки ҳама хел ғорора мегашт ва гум мешавад. соли 2014 як сайёҳи хела опытни Кенни Вич дар саҳифаи худаш хабар метад ки хела як ғори аҷоиби ғайриоддӣ ёфтагиай дар пустиняи Невада. вақте ки ба ғор наздик мешавад, вибратсия ҳамин қадар сахтӣ мешавад ки бадани ӯра меларзонд ва гарчанде ки мехост ки ба дуруни ғор чиқир рафтан бигира, вибратсия баданаш я намуди меларзонд ки аз ларзаи сахти бада ӯ ҳаракат карда наметавонист, то ки чиқиртар баравад ба ҳамин ғор. як чанд муддат просто места дар торикӣ ва баъдан метарса аз ҳаёти худаш, аз ҷони худаш ва мебарояд ба берун. дар саҳифаи худаш мегӯяд ки як бори дига ҳам мехоҳад ба ҳамин пишера баравад ва дим ҳаракатам рафтан ба дуруни ҳамин ғор нобарор мешавад. ба ҳамин қадар кор нигоҳ накарда, ӯ мехоҳад ки сеюм ҳаракатша кунад. ҳай карат боша, оружия мегирад. дар ҳамин ноябри соли 2014 Кенни Вич бо дар ҳамин пустиния қарор мегирад, бо сафари 2 рӯза мебарояд ва аҷоибӣ дар чӣ ай ҳозир шумо мегӯем ки хай рафт пишера як бор ду бор. аҷоибиш дар ин бародаро ки ай сафар ӯ то ҳозира бар нагаштааст. як чанд рӯз ӯра мекованд ва ягон кас намедонад ки ӯ куҷо шидагиай. ин одам дар ҳамин ҷа буд ё ин ки набуд, ҳатто пайш нестае ва агар ки мурда боша, ягон чида боша, ҷасадшам нестае.
куҷо шиду ба фикри шумо? Дар ягон дарвозаи параллелни мир зад ё ин ки чӣ гап шид агар параллелни мир вуҷуд дошта боша? Албатта ки яъне ки чӣ гап шид ура ягон чиз хурд барои оне ки ҷасадаш нест. Агар хурда бошам мумкин следаш боша, ягон техникаш, ягон пораи либосаш, не ки нест ягон след. Агар ки бигем хай просто хайпават кардагиай барои худша машҳур кардан, вале агар хайпават мекард ягон сол баъдиш ақаллан пайдо мешид. Не ки не бародаро, то ҳозира пайдо шидагӣ нест. фикри ақидаихтонро бародаро дар комментария бинависен ва видеои нава интизор шавен. Ҳамада хайр.